Ассалому алейкум ҳама бародарои мусулмони тоҷик да ҳама бачаҳои тоҷик мусулмона кадомеш ҳама бародарои муслим да салом алейкум. бародаро чӣ хеле ки ваъда карда будем бисёрии шумо дар онҷа гуфтем ту блогери ту ин хеле ту у хеле гапҳои нито хеле гапҳои қабеҳ хеле чизое ҳам задагием ки мақсад ҳазор раҳмат ба он бародароятам ки аққурат мекунем. хай мо ҳамин бародармон бача ки 20 сола бача ёш хаам хе кор шида бояд гузаштак ина омадем мисол шитагем ҳамон бародар ина мисол радной тағоишай ишам тағоишай мисол ин бачаи холаш мақсад ҳама шитагем ҳаминҷа мисол рафтем дидем худмон ҳамон драни морг дромем аки мо мусулмонем ая ҷади хеле чизора сиёнка намекунем ку ҳеҷ вақт буброрем мақсад бигем ина бародар иша мисол рафтем шиштем ҳамон бародара гирифтем рафтем масҷида рафтем хай шуштем чӣ кардем роӣ кардем намози пешинмона якбора хондем хестем омадем бародаро хаштем як гап задем рози дилшона фаҳмидем чӣ гап шидагия чӣ шидагия мисол хай чӣ коре кай дастмон меоя иншаалло мо мекунем худованд ҷоша ҷаннат бигардона шоистаи ҷаннат бигарда худо бишти фирдавса насибаш бигардона хайна бародар хеш бо ягон чӣ гап зана бо ягон чӣ бигар Акай сафар гавзан мисол. Ҳар раҳмати калом бародаро барои хизматон. Ҳамин ҷамшидагиро мо ба ҳамин бачаке ки бандагӣ кардагай ба тоиш мисол ҳамаша чанд сум ки ҷамъ шудагай додем. мо ҳама хештаворем. Ана чанд сум ки ҷамъ шудагай дар ҳамин мисол балнисаву мисол дар ҳама ҷош расход кардем зиёдтӣ пулша бурда дар хонаи ҳам мурдадор метиҳам ки мисол дар ягон худоёш дар ягон чизош мисол расход кунам. Раҳмати калом ба ҳаматон бачаҳои муҳоҷир барои дастгиритон. Ако ҳамата салом. Ҳамин ду радной омадам тоҷико мисол Якташина мисол ай кӯйбиш мешава якташ ай кулоб ранги шерои нар омадан дастгирӣ кардан у ҳар як одаме ки мисол дар видеохча дар мисол ютуб видео мекуна мепартоя ёра ганда мекуна ё ихали ё ухали гуфта мисол гапҳои бисёр безеб гав мезананд шуна ҳамин гапҳо дар кор нестай бачаҳо то ка гапи лишнира гав задан ягон тара мисол ганда кардан бихезед биёед дастгирӣ кунед не толка мара ё мисол ира любой ҳамин бандаи мусулмона биёед дастгирӣ кунед биёед мисол ҳамамон як ҷо мисол ҷамъ шем кадом одаме мисол лишни гап гав мезанад то мисол телефон қати видео қати чӣ када гап задана биёед дарумон гав занед ия мисол акаймая иям ҳамамон мо акав додарем ягон гапи лишни нашава ка ранги нар омадан занг задан сухан кардан ҳай мисол реально мода мисол конкретни мисол ҳамин проблеми калон буд омадан дастгирӣ кардан инҷо ягон мисол таъриф кардан ягон чиш нестай ҳазор раҳмат ҳамин шерои нарда як мисол брати дига ҳам доранд мисол хай вай дар видео намеояу омад нар воре қатишон миллати химо нест дига миллат аю некем нари воре кардан омадан дастгирӣ кардан мисол мо вайра намекунем видео намекунем мисол ягон фикри бад накунед ки хиднишонтӣ кардан дига миллатҳоро гирифтан видео кардан ихали нестай мода мо иншоалло тоҷикем тоҷик мембирем барам ка биёед дастгирӣ кунем якдигарира не толка мара ё вайра якдигара ҳамин халқи мусулмона бояд мо бикунем дар калаи мо қарза яка ҳамата салом алейкум ҳамин ду раднойда аддушӣ гуфти гапо ки раҳмати калон аддушӣ раҳмат ганес бародарҷон барам ха раҳмат ака миннатдорем ай шумо акаҷон ягон сухан дошта бошӣ на биё гавзан. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ма дар дуюм видео баъди встреча ҳамин мисол чоршанбе ма ваъда карда будам ки ма дар ютуб дига намебинем не ки мисол ҳамин бародар ки мисол ҳамин хел шид мо маҷбур шудем ки мисол бием бо як бор дига хмона нишон бидем мисол ягон ҷой чиш нест мисол ман мехостум гап занам ки ҳамин бародарои тоҷик да касатса мекунанд ҳама як ҷоя шидан дар кор манегаман не ки мисол бирем як ҷоя ҷанг кунем ҳаматон коркунӣ омадаген кор кунем мисол як нафар мурда меша мисол я мисол як чӣ меша мисол дастгирӣ кардан дар кор ин хеле не ки дар ютуб шишта мисол дар комментариҳо ҳақорат гапҳои безеб ҳамин мард дар ислом омадагия ки ҳамин мард бояд мард боша мисол ин хеле не ки мисол ранги номардори мисол фақат дар интернет бишинӣ айдури мисол гапҳои
қабеҳ гап занӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. як гапе бародари мисол ҳами як чира намедонен намешносен яхе лишни гап мезанен мақсад ката гап мезанен ҳай мардак мусулмон мано ҳама қадарша ки мақсад чиста хеле ранги мардак гап занен ай пишти экран ҳақорат мекунен гапи зиёд мезанен уқа мардаки биё биши ай пеш гап зан бугу брат ман ҳам хета да претензия дорум биё биши гап зан ман барои миллатам барои ватанам ҷон ва фидо мекунам ман ягон вақт хеле бугу ман барои ман аввал блогертаву баъд дигаву дига чизота мақсад мо ҳамамо мусулмонем бародари мо гузаштагия худо ҷоша ҷаннат кина биҳишти фирдавса насибаш бигардона бародарҷон шаҳид шид бародари мо ай дастмон чизе бия иншаалло дариқ намедорем худованд як бори дига ҷота ҷаннат бигардона биҳишти фирдавса насибат бигардона хайм ба мардуми мефаҳмдагӣ дам қага басай ягон сухане дошта бошед ако мисол биё бо гав занед ягон ҷои чиш нестай мисол ам дурад ноида як бори дигам раҳмати калон ай ҳама тоҷико ай ҳамаи мусулмоно